ассалому алайкум тамошобинони азиз ва подписчикони азизу мухтарам. иншоалло ки хуб сиҳат саломат ҳастед. дӯстони азизу меҳрубони ман, касе ки дар соҳаи ютуб, касе ки ютуб да мехоҳад кор ва фаъолият кунад, гӯшотона хуб бокунед. ман барои шумо якчанд каналое ки мардум солҳои дароз орзу мекарданд ки ҳаминтари каналҳоро дошта бошанд. пас видеоро ногузаронда то охира тамошо мекунем ва каналҳои фурӯшии беҳтарина боша барои шумо тақдим мекунам. дӯстони азизи меҳрубони ман, каналҳои фурӯшии имрӯзаи мо се дона канали монетизатсиядор аст ки яъне ки ҳама чизаш тайёрай: пин-код, налог, карта, налоги информатсия ва настройкаи канал. хулоса шумо канала мегирен, оформил мекунен, видео мепартоен, идея придумид мекунен ва майда чикор мекунен? доллар, евро, сомони, юған. юғана дӯстони азизи меҳрубони ма бо руған нафаҳмем ки юған и пули хитояй. хайр дӯстони азизи меҳрубони ман, якумин канали фурӯшии имрӯзаи мо дорои 38700 дона подписчик, пин-код, налог, карта, ҳама чизаш айхачай. адсенсаш тоҷикистонай бародарони азизи муҳтарами ма дар шоту $60-65 иёлоти муттаҳидаи амрико дора. нархи и канал сабшества дора, эфир, сюжет, ҳама чӣ дора. хулоса нархи и канал дӯстони азизи меҳрубони ман 80000 рублеи буд, ҳозир бошад 65000 рублеиш кардаем. и бародаро як фурсатай барои шумо ки шумоён да бошад як ваяда тезтар мисол ҳаминтари каналро харидорӣ мекунед. масалан ҳаст одамое ки ҳаминтари фурсатҳоро жда доштанд. барои ҳамун касе ки якумин шида ҳамин канала мегира, меша ки иҷо нашава. ва дӯстони азизи меҳрубони ман, канали дуюми имрӯзаи мо бошад як дона қариб 15000 дона подписчик дора, видеои исломӣ дора ва и канала мешава ҳам видеои исломӣ кунӣ ва ҳам хабари рус кунӣ. яъне ки киҷоида чӣ гапу хабари шидагай метонен шумо видео кунен, партоен ва метонен видеои исломӣ кунен. канал беҳтаринай, активнай просмотр мегира ва нархи канал дӯстони азизи меҳрубони ман 100000 рублеяй. 100000 рублей. анами гӯшоката хуб бокун. нархи канал 100000 рублеяй. аксия қатӣ 70000 рублеиш каем. касе ки хоҳишманди ҳаминтари каналҳои зверай занг бизанен. ва канали дигари мо бошад дӯстони азизи меҳрубони ман дорои 5300 дона подписчик, пин-код, налог, карта, ҳама чизаш тайёрай. фақат картаи россия да бояд карда мешава. касе ки ай россия намедонад чӣ хел пул бигира, тинкоф қатӣ мешава гирифта. дига банкҳо маҳкам кардагиам перевода. ва дӯстони азизи меҳрубони ман, ин канале ки 5300 дона подписчик дора, нархи ин канал аксия қатӣ ҳозир 3000 рублей метиҳем. барои чӣ? барое ки 55000 рублей буд нархи ин канал, ҳозир бошад 30000 рублей. боз як канале аз ҳама майда барои шумо пешниҳод мекунам, касе ки сумш камай барои ҳамуно ҳаст канал 1000 дона болотарак. ҳамин рӯз мешава ки нав 3 рӯз мешава монетизатсия гирон шуданша. ҳозир свежай тозакай ҳамин бегири ҳаловатш мебари бовар ки. нархи канал срочно фурӯхта мешава ба миқдори 25000 рубл. худоёру мададгори мо шумо бошад. номерора дар рӯи экран намиҷода мемонам. ватсап, имо ва номере ки дар бари болояй номерои мегафони россия тож ватсап дора, метонен занг бизанен ва подробни информатсияро бошад аз эшон бигирен. худоёро нигаҳбонтон то видеои оянда бо мо бимонед. комментария, лайк, обуна шуданро фаромӯш намекунем. дӯстони азизи меҳрубони ман, фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависен. худоёро нигаҳбонтон.